санъаткори тоҷик, ситораи тоҷик. Бале дуруст гуфтӣ. Ҳозир қариб дар тамоми ҷаҳон демократия. Тоҷикистонам як ай давлатҳои демократия. Тра дар ҳар як оилаи тоҷик қариб як нафараш не як нафараш мешиносад. Матда як чанд сухан мегӯм. Дизд ҳама вақт чишад да таво сахт меқапа ки фикр мекунад ки ҳама мисли худаш диздад. над гиристам замин дар зери по аз гирьятар шуд. шаҳрҳои русияву муҳоҷират муҳлити сафарро нигоҳ доред. ба шахсоне ки билетҳои арзони ҳавопаймо лозим аст ба ширкати онлайн авиабилет Air Agent тамос гирифта компанияи боваринокай гарантиятон метавонад барои нархҳоро фаҳмидан бо тариқи WhatsApp, Imo, Viber дар муддати 5 дақиқа метавонед нархҳои билетҳои арзонро фаҳмед ва фаромӯш насозед аз номи Олами ТВ салом расонед. Салом дӯстон ва бародарони олиқадр. Ман бо шумо Муҳаммад Сидиқ, хушомадед ба шабакаи Олами ТВ. Имрӯза видеоролики мо ва шумо Адвет Фирӯза Ҳафизовда ва хабарҳои ҳафта. Студияи Ҷек, студияи Муҳаммад, ҳаёти нав ва панҷзарба. Ссилкаша в описании. Салом алейкум бародаро. Камтар омадем ами тарафҳои Одинцова. Агар ки бинед ҳамиҷа гӯшти ҳалолай. Мо дурунтар бидурем сиёмка кунем. Боз мерем ҳамиҷа. Ки чи? Гӯшти ҳалол ҳамиҷода меган. Хоб кам лини боша. Боз мебинем. Салом алейкум. Как гӯшти ҳалол ҳамиҷа ама? Фирма то чи фирма яка? Мисол гӯшта хуту мекше ё ки фирма шумо дар чи мекунед? Ина бачаи тоҷик бача мекушад, анҷа рӯй мекунад аввал. Бода объявлен туҷа колбаса ба даг ҷоя ҷои колбаса. Колбаса ӯро нишон мечунад. Боз бода аҷа бародаро колбасаи ҳалол ҳам аста. Боз мерем мебинем колбасаи ҳалол. Тоқа ҳалол савдо мекунем тас. Кам фирмай? Сафа. Фаҳмон. Бародарое ки дар ҳамин Одинцовский район ҳамин тарафҳоро медонанд, Одинцовский район, дуруни Подворида. Чандум линия ака? 36-12. Лини 36-12 да метавонед ҳамин гӯшти ҳалол ва колбасаи ҳалол дастрас кунед бародаро. Санъаткори тоҷик, ситораи тоҷик. Бале дуруст гуфтӣ. Ҳозир қариб дар тамоми ҷаҳон демократия. Тоҷикистонам як ай давлатҳои демократия. ҳамаи мардуми Тоҷикистони мо ба шумо да як савол метисем да ина мегӯям ки фалони задаги и задаги ӯ задаги чӣ дар кораи охи ҳами гапо ни то гап мезанин охи ома чизеам бизанам ман ҳеч ка наметарсим охи бифурам мезанам чизе фурам демократия ҳама дар зиндагӣ озода. Ҳар як шахс озодаи чӣ хеле фораша ҳамон хел мегардад. Демократия мегӯй пеша ҳамин видеороликта кардан фикр накардӣ ки дастари худат ҳамин бало мешавад. Чӣ гуфтаистаи худат ҳамиро як бор фикр накардӣ? Демократия кадмера фора чӣ хелеш фора гап задан мегирад. Гап да ин нест. Гап да ие ки ту санъаткори ту ситораи тоҷикӣ тра дар ҳар як оилаи тоҷик қариб як нафараш не як нафараш мешиносад. Танҳо тра Тоҷикистон намешиносад. Шахсан мара дигар миллатҳо мепурсанд аз ситораи тоҷик, масалан Фирӯзаро меган, Шонимсира ва дигар ситораҳое ҳаст ки мара шахсан абишна армияно, русҳо, доғистониҳо мепурсанд ҳамин ситораҳо мешиносен шу ё не. Гап да ие ки ту ситораи ман ситораро ба ҳамин маъне мефаҳмам ки яъне машҳур, шинохта, меҳнат карда, заҳмат кашида то ин ки ба ин мақома бирасӣ. ҳамин худат дар як консертат як варақи сафеда бигирӣ ва дар ҳамун як нуқтаи сиёҳ мун ва аз мардум пурс ки дар ҳамин варақ чӣ мебинанд, ба ғарзаи ҳамун нуқтаи сиёҳ ҳеҷ чига намебинанд. маълум мешавад ки худат дар ҳамин саволи додагит посух меёвӣ ки агар чӣ қадар хубиам кунӣ ҳамин як нуқта басе ки ҳамаи мусфидиро бар бизанад. вақте ту маст мебирои чумод рӯй га гаштагӣ айтвори ситора чӣ бирад бигиранд. тра мухлисот мебинанд ва ин кор рафторат меган кори хубай фикр мекунанд хела кори хуб кай мехоҳанд ту маст чумошу рӯи дига гаштагӣ бигарданд. ҳозир агар ҳамин кор ягон одами оддӣ мекард, одами оддӣ яъне не ситораҳоро ман дар назар дорам, ҳеҷ кас абсурдат намекард ҳамин корша. шумо ки ситора ҳасте, шуморо мардум абсурдат мекунад. ташне шуморо ҳеҷ кас абсурдат намекунад, ҳеҷ кас ҳеҷ кара абсурдат намекунад. кори кардагита абсурдат мекунад. худат як бор фикр мекунӣ ки ва ту ягон кордор нестанд, фақат ва кори кардагӣ дахл доранд. сайти узбекҳо будроем Узбекистон
якташ санъаткорша пас намезана не то что санъаткор якдигарша пас намезана. ту мегӯй узбекҳо санъаткорошро пас намезананд якдигаршро пас намезананд. ма туда як чанд сухан мегӯм. дӯст ҳамавақт чиша да таво сахт меқапа ки фикр мекуна ки ҳама мисли худаш дӯст дар. дурӯғгӯ ҳеҷ каса бовар намекуна ки чунки фикр мекуна ки ҳама мисли ӯ дурӯғгӯ аст. ана миту санъаткорора пас мезанӣ, мардума пас мезанӣ, фикр мекунӣ ки ҳама тра пас задаисанд. Не ки фикр намекунӣ ки тра пас назадаисанд, кори паси тра пас дадайсанд мардум. бозам такрор шавад мегӯм тра ҳеҷ кас пас назадааст, кори пасти тра пас задагиянд. чунки мардум намехоҳад ки аз тарафи як шахси шинохта машҳур фарзандош бинаву аз ҳамин хел одам ҳамин хел корҳои паст ибрат бигирад. ту худат мефаҳмед ки ҳозир қариб ҳар як кӯдаки тоҷик интернета доступ дорад. аз тувори ситора чӣ ибрат бигиранд? ту худат медонӣ ки ҳам мардуми тоҷика ҳам хита дар байни дигар миллатҳо пас мезанӣ. байд як каси гара медуздӣ мегӯй байди наомад. дуздидани дигар тараф шина ма ҳамин русира дета 50% шояд дунум. Не ки дар таво байда хато мехунӣ ки фаҳмоай ки ҳамин байда ту хато хундаисад. Но ведь ты знаешь сам, что люблю только тебя. Ты не забывай меня, прошу тебя, любя. Шармандагӣ, айб, позор, наход байдаи қанагла будизӣ. Нахон дига, нахон. Гумтаинрай Кремл, гуспанди беақл. ту рафти олами ҳастӣ дигар шуд, дили дивонаям дивонатар шуд. чунон аз дарди ҳиҷронат гиристам, замин дар зери по аз гирьятар шуд. биё то ҷони ман дар тан дарояд, ки ҷон аз рафтани ту дарбадар шуд. шабе гуфтам ғамат аз дил барорам, савори марг наздам ҷилвагар шуд. биё э бевафо ёде зи ман кун, ки ошиқ аз ғамат хуни ҷигар шуд. миёни боғу бустону чаманҳо, ниҳоли орзуям бесамар шуд. сад афсӯс, баъзе аз занҳо аз набудани шавҳаронашон истифода бурда вақтро бо мардони бегона зино мекунанд. бародарони азиз, занҳои худро соҳиб шавед. нагузоред ки онҳо ба роҳи каҷ қадам бигзоранд. дар вақти будан дар шаҳрҳои русияву муҳоҷират муҳлати сафарро нигоҳ доред. набояд мо 1 солу 2 сол дар сафар бошиму занҳои мо танҳо дар тоҷикистон монанд. бидонед ки ҳар як шахс нафс дорад. ин вазифаи ҳар яки шумо аст ки занҳои худро аз роҳи бад нигоҳ дошта бошед. бо ҳамин видеоролики мо шумо ба охир мерасад. агар ягон сухани баланд гуфта бошум бародаро, аз шумо узр. агарчи такрорам шавад сеюм бора чорум бора, боз мегӯм ҳеҷ каса пас намезана, фақат кори пасша пас мезанад. анами тра фирӯза ҳеҷ кас пастит назадааст, ҳеҷ кас тра ягон сухани ганда нагуфтааст, фақат кори бади тра, сухани бади тра пас задагиянд мардум. агар видеоролик маъқул шуда бошад ҳатман лайк, маъқул нашуда бошад дизлайк, ҳатман дар канал обуна шавед, яъне подписатсия кунед. сарбаландӣ, хонаводӣ, тани саҳат, имони мустаҳкам бо ҳар яки шумо хоҳонам боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. худованд ҳамаи моро раҳмату мағфират кунад.